Салом алейкум, хуш омадед ба канали Ройгон Авиа. Бардара азиз чӣ хеле ки дидаистед, рейсови автобусҳои шидаги прямои Хуҷанд ҳаста Душанбе Регар. Фақат прямои рейс мешавад. Мебиёед автовокзали Котельники. Бачаҳо бениҳоят зиёд пасндико автовокзали Котельники да эҳтиёт бошед. Кассаи официальни Тоҷикистон ҳама видеода гап мезанем. Мебиёед прямои касса мехарем билетора. Нархи ҳамун касса чанде ки ҳаста ҳамун нарх мегирем, мешинед ва бисёриҳо мебиёем бардаро чорум платформа дидед, чорум платформа вокзал, автовокзал Котельники, прямо чорум платформа дар кассаи Тоҷикистон официальни сумша меспорем, мешинед, ҳама да ҷо мешавад. Бисёриҳо вақте ки пасад пересадка ё ки ай дигар номеро занг мезанед, ҳамин рақамҳои болои экрана мебинед. Бахтиёр Старшия ва Қурбонали бардаро номероро мемонам болои экран, метавонед раҳои нафарое ки раҳотон дурае занг занед, пешакӣ ҷоятонро бронировать кунед. Сбербанк картоеда ки шумо бардаро залог мепартоед барои беҷо намонед, Қурбонали меброяд Сбербанкда ва нафарое ки бе документен бардаро возвращение народи набигирен. Сумко, багаж бисёриҳо пул ҷамъ мекунанд, пул намеспорен. Як сумка то 30-40 килоро ҳамон ки бардошта битонед хитон, зуртон набиёяд, бесплатна ягон кас барои багаж сумку намеспорен ва бе документҳо айсе то 5-6 ҳазора страховка қатъитон бигире, ягон кас сум ҷамъ намекунад. Фақат дар хитон мегирен, дар кисатон ки ҷое ки ман кардан ҷамъ кардан шофӣ қати якҷоя. Яъне хитон меспорен ва нафарое ки шаҳрвандии Россияро дорен, загранпаспортҳои тоҷикӣ дорен, озод бе ташвиш биен ай касса харидорӣ кунед, мерен соҳу саломат мерасен. Автобусҳоро ки чӣ хеле автобусҳои нав мондаанд, ҳар ҳафта рӯзҳои сешанбе, ҷумъа рейс мешавад. Бародарои азиз, Тоҷикистон прямои рейс. Пересадка қати кишид, пересадка мегем. Бародарои азиз, прямои рейс кишид, прямои рейс мегем. Фақат кассаро фаромӯш накунед ки официални ҳама шаҳрвандои Тоҷикистон ки вақте ки мехоҳем ки проблемада гирифтор нашен, раҳ да мисол ба мушкилот дучор нашен, биен официални ай касса харидорӣ кунед ки рақамҳои болои экран и официални номеро мешавад. Қурбонали меброяд, Бахтиёр меброяд, официални номероам бардаро бе ташвиш. Дигар ягон кас ягон ҷое ки вақте харидорӣ мекунед дар номи фамилияи дигаро ки мегзаронед, дар ин мо ҷавобгар нестем бардаро. Фақат чӣ савол ҷавобе ки мешавад ба кассаро мебинед, ай касса харидорӣ мекунед ва ҳамаи саволотон ҷавоб мегиред. Ва нафарое ки шароит дорен, вазъиятон мераса, билети самолётам аиҷа метавонед шумо официални харидорӣ кунед ай касса. ва нагуфтанам она ки кӯдакои айди сола поён ройгон ай бардаро беҷо. Ройгон айди сола боло бисёриҳо савол метаванд чанд сумаи кӯдако, ҳама як нарх ай бардаро. Билетода ҳама як нарх менависед, яъне ҷо қатӣ. Сидени қатӣ мебиен, мешинен. Дигар рост чӣ хеле ки диден, ҳамун бачаҳое ки пеш рафтагин тамошо мекунед видеора, ӯ нафарое ки рост мерем бардаро вақте мебиен беҷо, бе билет, бе залог ҷотонро бронировать намекунед, баъд мебиен ҷо намешавад, ба ҳамин хотир шумо рост меред. Хубтараш пешакӣ як рӯз ду рӯз пешакӣ ҷоятонро бронировать кунед, раҳи дурда агар наздики Котельники да бошед, бе ай касса харидорӣ кунед, озод бе ягон мушкилӣ мерен мерасед.